Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва ассалому алейкум. Омодагӣ чӣ тавр? Все хуб. Маълум аст аз чеҳра. Таболида, настроена, ҳа? Иншаллоҳ. Каме суҳбат мекунем ин ҷои якбора меравем. Маъш, каде суҳбат мекунем, баъд мерем. Рафтем. мард оби дида намекунад, аммо баъдан ҳолатҳо ҳаст инсонро маҷбур месозад ашки чашмонаш мебарояд, ё ба хотири меҳнат, ё ба хотири заҳмат, ё чизи дигар. оё боре ҳам шудааст ки чунин ҳолат ки ашк баромада бошад? солҳои 96 буд, аввале ки ман ба шаҳри Красноярск рафта будам, шаҳри Красноярски Федератсияи Россия. дар як бозор кор мекардем ва дар он ҷо мо одат карда будем ва ризқи рӯзии худро аз он ҷо меёфтем. ва рӯзе шуд ки соҳиби бозор омаду бозорро вайрон кард ва гуфт ки ман дар ин ҷо як тарговли сентри калон месозам. ва рости гап дар як канораш ҳам ҷое намон ки мо кор кунем ва бисёр зиқ шудем, чунки мо одат карда будем. бисёр мушкилӣ пеш омад, дар кӯча мондем ва ин ҳатто сабаб шуд ки аз варзишам ақиб омад. яъне нарафтем. вақте ки кор набошад, шароит набошад, варзиш ҳам мушкил мешавад. ман ашк карда будам ҳам шабу рӯз, ман дар ёдам ҳаст. ба мо роҳ надодам. бо мурури замон аз байни чанд сол гузашт, ман рафтам ҳамон тарговли сентрро куллан ҳамашро харидем. замоне буд ки мо дар як гӯшааш ҳам ҷой надода будам ва имрӯз бошад ҳамаш дар мост, ҳамаш аз они мост. ва ман ба тамошобинон гуфтанӣ ҳастам ки рӯзи сахтӣ роҳ афтода нашавам ва худованд чунон бузург аст ки рӯзе мешавад ки аз он хубтараш орем. аввале ки ман ба Россия рафта будам, чун ҳама тоҷикон ман ҳам азоб кашида будам. ман пастиро дидам, сардиро дидам, ҳатто гуруснагиро ҳам дидем. муддате шуд ки дар тиҷорат муваффақ шудам. доимо аз паси кор мекардем, кор. ва ман дарк кардам ки зиндагӣ чунин нест. доимо мо кор гуфта аз паси кор. мо барои кӣ кор мекунем? барои оилаи худ, барои падару модари худ, барои фарзандони худ. ва ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро бояд ман тақсим кунам. ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро ба оила тақсим кунам. ва имрӯз бошад бисёр вақти худро ман дар пеши падару модари худ, дар пеши оилаи худ, дар пеши фарзандони худ. чунки падару модар хусусан ғанимат ҳастанд. ва кор бошад худ оҳиста оҳиста меравад. якум дар тиҷорат бояд одам ҷасур бошад ва доимо бояд ба пеш равад. аксар соҳибкорони мо баландиро фақат мебинанд. як зарра пастиро бинанд, роҳ афтода мешаванд. бинобар ин тиҷорат ҷасуриро талаб мекунад. бояд ҷасур бошанд, роҳ афтода нашаванд. мо дар таҷриба бисёр соҳибкоронро дидем. бисёр соҳибкороне буданд ки ба қулҳои баланд баромаданд ва ин неъмати худро дуруст истифода набурданд.
ва бисёрашон муваффақ нашуданд. ҳамин пул, шӯҳрат, давлат инсонро дигаргун карда метавонад. зеро агар аксар мардум суол кунем мегӯянд о пул инсонро дигар мекунад, пул инсонро ин мекунад. пул инсонро дигар намекунад. пул кӣ будан инсонро нишон медиҳад. шумо кори худатонро дӯст медоред, муҳаббат доред? албатта инсоне ки корашро дӯст надорад, муҳаббат ба кораш надошта бошад, ӯ пеш намеравад. шумо аз паси пул медавед ё пул аз паси шумо медавад? рӯзе гурбаче бо думи худ бозӣ мекард. давр мезад, мехост думи худро биқапад. аммо гарчанд суръати худро тез мекунад, аз ман дуртар мешавад. дар ин ҳолат гурбаи калонӣ аз боло назорат мекард гурбачаро. гуфт ҳей, накун, намешавад, мо кардем, нашуд. гурбача гӯш карду аз паси кори худ рафт. аммо нигоҳ кард ки дум аз пасаш омода истодааст. агар аз паси пул давидӣ, ҳамон қадар пул аз ту дур мешавад. агар коратро дӯст доштӣ, бо муҳаббат кор кардӣ, пул аз паси ту меояд. беҳтарин. рости суоле ки барои аксар тамошобинон аҷиб аст ва интизораш ҳастанд, мегӯянд ки Абдураҳим чанд мошин дорад, чӣ гуна мошин дорад ва барои чӣ ин қадар мошин? ман рости хоҳиш кардам, пурсон шудам ки фуроем, навор гирем. ин мард хоксорӣ кард ва розигӣ надод. фикри ин мард чунин буд ки мардуми мо ҳоло омода нест барои ин чиз. ҳар коре ки мекунӣ мегӯянд ки худашро нишон дод. барои чӣ ин қадар мошин? барои чӣ? барои ман ҳам аҷиб аст. ва гуфтем бед дар ҳамон пахш, дар ҳамин навор аз худи Абдураҳим мешунавем. барои чӣ ин қадар мошин? дилварҷон бахшиш агар каме дер карда бошад. боке надорад. он гунае ки дар боло суҳбат кардем ва фикрони аксари тамошобинонам ҳаст. барои чӣ ин қадар мошин? барои чӣ? баъзе нафарро аспро дӯст медоранд, ба асп муҳаббат доранд. аз ким ки ҷо асп мебиёранд, ман бошам мошинро дӯст медорам. сабаби аслӣ дар ҳамин. хай бошад.
мегӯянд ба як ҷавон 40 ҳунар кам аст. мо варзиш ҳам кардем, тиҷорату чичу ҳамашро. аммо аслан ҳамин халқи мо тоҷик бисёр шоирдӯстдор ҳастему, шоирпарвару ва аксари мо, аксар хусусан мардуми кӯҳистон ҳам маҳорати шеърнависӣ ҳам доранд. аз бузургон, аз классикон шеър медонед ё на? чаро намарамад мешунавем? аз рӯдакӣ гар бар сари нафси худа мери мардӣ, бар куру карар нуқта нагирӣ мардӣ. мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ мардӣ. ҳар кас дар зиндагӣ мақсад дорад, ҳадаф дорад. умуман мақсади шумо чист? дар ҳамин зиндагӣ чӣ мақсад доред? мақсад доред, надоред? инсон бояд мақсад дошта бошад. бемақсад ҳаёт на он қадар ширин аст. мо пеши худ мақсад мегузорем ва аз дунболи мақсади худ мешем ва ба мақсади худ мерасем. мақсадҳо бисёр, аммо аз ҳама муҳимаш бояд ки коре кунем ки фоидаи мо заррае ҳам бошад ба ҷомеа расад. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст. ростӣ ман ҳар чӣ дидам аз додан дидам. дар дунё ду қавмият ҳаст, яке диҳанда ва дигаре гиранда. шумо кӯшиш кунед аз нафарони диҳанда бошед, аз ҷумлаи диҳанда бошед. ва ин ба монанди онест ки мо як донаи гандумро ба замин мепошем ва он бузург мешавад ва хушҳои бисёр меандозад. он чӣ ки медиҳед ҳамон аз они шумост. он чӣ ки дар шумост ӯ аз шумо нест. ҳар ки омад ба ҷаҳон аҳли фано хоҳад буд. он ки пояндаву боқист худо хоҳад буд. ростӣ гоҳ-гоҳ ман бисёр хаста мешавам дар баъдан чизҳо, кору фаъолият. аммо шумо хастагии худро дар чӣ мебинед? дар кадом ҳолат хаста мешавед? ё чӣ гуна хастагӣ? вақтҳои охир аз суханони мардум, аз гапҳои мардум. чун бегона гӯяд аҳамияте нест, аммо худӣ мегӯяд ва қалби инсон мезанад. ман рости гап бисёр дар хориҷ кор кардам. чунин гапу хабар нест. аммо ин ҷо дар ҳар як қадама, дар ҳар як рафторат гап мекунам. акнун шумо ҳам ба дил нагиред ин чизҳоро. тамоми бузургона хонда омадаем, ҳамин тавр буд ва мемонад. рости гап бисёртар аз гапҳои бофтаи мардум, аз гапҳои дурӯғи мардум бисёр анаҳнамияш мана бисёртар хаста мекунад. Привет всем зрителям нашего канала. И, во-первых, хотелось бы поблагодарить каждого из вас за просмотр этого ролика. Меня зовут Ислам Хусенов, и я работаю преподавателем в Таджикском педагогическом институте в Ражском районе. Для чего была сделана эта работа, для чего был выполнен этот перевод,
Во-первых, стоит отдать должное Сафарову Диловару за этот большой труд, за эту очень интересную работу, благодаря которой мы узнали чуть больше о Абдурахиме, или же, как его знают многие, под другим именем Рахими Гарми. Я не смог пройти мимо, и поэтому решил выполнить этот перевод, чтобы русскоязычная аудитория могла уловить смысл этой беседы. Я не преследую никаких других целей. Я надеюсь, что мой ролик не нарушит чьи-либо авторские права. Вы, в свою очередь, поддержите лайком, оставьте свое мнение в комментариях и, конечно же, подпишитесь на наш канал. Это будет для нас мотивацией развиваться и работать дальше в этом направлении. Спасибо.